абдусаттор пирмуҳаммадзода аз боздоштгоҳи муваққатӣ навишт, ки мавриди шиканҷа қарор гирифтааст. нигаронии амрико аз шеваи боздошти фаъолону рӯзноманигорон дар тоҷикистон. кишварҳои туркӣ барои эҷоди алифбои ягона комиссияи махсус таъсис додаанд. русия 10,000 нафарро, ки ба ҷанги алайҳи Украина иштибоҳан фиристода буд, баргардонидааст. блогнавис ва рӯзноманигори боздоштшудаи тоҷик абдусаттор пирмуҳаммадзода иддао дорад, ки ҳангоми бозпурсӣ дар СИЗО мавриди шиканҷа ва латукуб қарор гирифтааст. дар ин бора ӯ дар як номае, ки дастраси радио озодӣ шудааст, хабар додааст. блогер дар номае, ки як манбаи наздик ба тафтишот ба расонат додааст, навиштааст, ки маро ба барқ монда латукуб ва шиканҷа карданд ва ҷонамро ба лаб овардаанд. тавре радио озодӣ хабар додааст, ки мактуб дастӣ навишта шудааст. шиносони пирмуҳаммадзода гуфтанд, ки дастхат ба дастони худи блогер навишта шудааст. рӯзи 8 июл абдусаттор пирмуҳаммадзодаи 44-соларо барои бозпурсӣ ба шӯъбаи корҳои дохилии шаҳри Ваҳдат даъват карданд ва баъд аз он пайвандонаш дигар ӯро надиданд. блогнавис дар номаи худ менависад, ки аз рӯзи аввали боздошташ таҳти шиканҷаи бераҳмона ва фишори равонӣ қарор гирифт. кормандони ҳифзи ҳуқуқ кӯшиш карданд, ки ӯро ба эътирофи иттиҳомоти сохта водор созанд. номаи пирмуҳаммадзода дар ҳолест, ки мурофиаи блогер дар СИЗОи Душанбе пушти дарҳои баста ва бидуни ширкати наздикон ҷараён дорад. блогнавис дар номаи худ менависад, ки масъулони вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон ӯро ба нафрати сиёсӣ, норизоият аз сиёсати ҳукумат, эҳсосот дар омода кардани гузоришҳо, ҳимоят аз ғояҳои созмонҳои мамнӯъ муттаҳам мекунанд. ҳамчунин пирмуҳаммадзода ба дӯстӣ бо Далери Имомалӣ ва Абдулло Ғурбатӣ чанд шарҳу лайк ва паҳн кардани як нусхаи шеъри ин инқилобасти сиёсатшинос Абдулло Роҳнамо гунаҳкор дониста мешавад. блогнавис қайд мекунад, ки баъзе шарҳҳо ва лайкҳои зери нашрҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз номи ӯ пас аз боздошт ва мусодираи телефони ҳамроҳаш пайдо шудаанд. вай мегӯяд, интиқод аз кори мақомот аслан маънои эътироз алайҳи режими мавҷударо надорад. пирмуҳаммадзода дар нома бо таъкид гуфтааст, мехоҳам, ки 4 фарзанди ноболиғи ман бидонанд, ки падарашон ҳеҷ гоҳ ифротӣ ё ҷинояткор набудааст, балки рӯзноманигори соддалавҳе буд, ки орзуи озодонаи фарзандонаш дар ҷомеаи демократиро дошт, на дар зери зулму диктатураи сартосарӣ ва як кишвари қафомондаи феодалӣ. абдусаттор пирмуҳаммадзода дар номаи худ қайд мекунад, ки ба адолат дар Тоҷикистон бовар надорад ва мутмаин аст, ки ҳанӯз қабл аз боздошт ҳукми додгоҳ содир шуда буд. иёлоти муттаҳида аз боздошти фаъолон ва муътақидони ҳукумат дар Тоҷикистону чанд кишвари дигар ибрози нигаронӣ кард. намояндаи амрико дар созмони милали муттаҳид 20 октябр гуфт, Тоҷикистон, Туркманистон ва Мисру Саудӣ барои боздошти фаъолон қонунҳои маҳдудкунандаи озодии баён ва гирдиҳамоyии осоиштаро ба кор мебаранд. аз он пеш 18 октябр Кумитаи дифоъ аз хабарнигорон дар Нью-Йорк хоста буд, ки Тоҷикистон додгоҳҳоро дар саркуби расонаҳои мустақил истифода набарад. сафорати амрико дар Душанбе низ 20 октябр гуфт, истифодаи низоми адлияро барои ҷазо додани рӯзноманигорону блогерҳо, фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ ва сокинони оддии Тоҷикистон маҳкум мекунад. сафорати амрико аз ҳукумати Тоҷикистон хост мурофиаҳои судиро ба таври боз баргузор карда, гумонбаронро бо вакилони мудофиаи хубу мустақил таъмин ва таъқибро барои озодии баён баҳс кунаду бегуноҳонро раҳо намояд. гуфтанист, дар Тоҷикистон дар ним соли охир дасти кам 7 рӯзноманигору блогер асосан ба гумони ҳамкорӣ бо созмонҳои мамнӯъ дастгир ва то ин дам 3 нафари онҳо аз 7 то 10 сол зиндонӣ шудаанд. худашон гуфтанд гуноҳе надоранд. созмонҳои ҳомии ҳуқуқ борҳо раҳоии онҳоро хостанд, вале мақомот намепазиранд. кишварҳои туркӣ барои эҷоди алифбои ягона комиссияи махсус таъсис доданд. таври хабаргузории Анадолу иттилоъ медиҳад, ҷаласаи нахустини ин комиссия дар Қирғизистон баргузор мешавад, ки дар он аз ҳар кишвари узви созмони кишварҳои туркӣ 2 намоянда иштирок мекунанд. ба ин созмон Озарбойҷон, Қазоқистон, Қирғизистон, Ӯзбекистон ва Туркия шомиланд. қарори таъсиси комиссия оид ба таъсиси алифбои ягона дар семинари алифбои умумиҷаҳонии туркӣ, ки дар шаҳри Бурсаи Туркия
баргузор шуд, ба созмонҳои давлатҳои Туркия пешниҳод шуд. Дар семинар олимони кишварҳои Туркия дар бораи алифбо ва равандҳои таърихии забон, ки дар кишварашон ба амал омадаанд, маълумот дода, аҳамияти суръат бахшидан ба раванди гузариш ба алифбои ягона ва панҷшавии он дар байни давлатҳои туркро қайд намуданд. Дар доираи семинар тасмим гирифта шуд, ки дар назди созмони иттиҳоди давлатҳои туркӣ комиссия оид ба таъсиси алифбои ягона таъсис дода шавад. ҳудуди 10,000 нафар аз сафарбаршудагон аз Русия ба ҷанги алайҳи Украин ба далоили мухталиф ба хонаҳояшон баргардонида шуданд. Андрей Картополов, раиси Кумитаи Думаи давлатии Русия дар умури дифоъ, дар нишасти хабарӣ пас аз мулоқот бо ихтиёрони ҳизби Русияи воҳид дар Санкт-Петербург гуфт, то имрӯз дар саросари Русия ҳудуди 10,000 нафар, ки бо сабабҳои гуногун иштибоҳан сафарбар шуда буданд, баргардонида шуданд. Як рӯз пеш 20 октябр раиси Думаи давлатии Русия Вячеслав Володин аз бозпас баргардонидани 9500 нафар падари серфарзанд аз қисмҳои ҳарбӣ хабар дода гуфта буд, ки онҳоро ба назди оилаашон баргардониданд. раис ҷумҳури Русия Владимир Путин рӯзи 21 сентябр дар бораи оғози басичсозии нисбии низомиён фармон содир кард, ки мебоист 300,000 нафар захираи низомӣ ба ҷанг алайҳи Украина сафарбар мешуданд. Сергей Шойгу, вазири дифои Русия, рӯзи 14 октябр эълон кард, ки аллакай 222,000 нафар ба амалиёти ҷангӣ алайҳи Украина даъват шуданд. Аз паин гуфта шуд, ки тадбирҳои сафарбаркунӣ дар давоми 2 ҳафта анҷом меёбад.